салому дуруд дӯстони азиз тамошобинони иззатманд. Ҳамин якчанд навори квартира пешниҳод кардем. беҳад барои нархш бисёр мепурсен. ин наворе ки ҳозир дар давоми ҳамин видео ҳаст, ҳай тамошош мекунем. 420 сомон подпол ремонт кардагием, косметика задагием. мақсад мо косметически кор мекунем, ба ҳамон хотир шумо ҳам ба назар бигирем. мо шикатур пикатур намекунем. коми чи намуд ремонти дора, ватсап да муроҷиат бикунам. маслиҳати дагами нарх навоша бо мефаҳмонем. дар ҳама ҳолат фақат шумо нигоҳ кунед, аввал навора тамошо кунед чӣ хели ремонта, баъд мнениятона дар комментария бинависед. боқӣ саломат бошед. як навори кӯтоҳакак пешниҳоди шумо чистои ай квартираи дуғкомната. нигоҳ кунед, на дар дадромем, на калидор, на потолоки калидор, на даро, обналичкош, қатияй, на обои. Хоб, на потолок ицунаш, обоят, на ранка ай кухни сар кунем. И сояги чи ай? На и замок, ай потолок рушани. На кухни. На кухни. На потолокаш. Вытяжка. На розетка, до тага задагием иҷода. Хоб и кухни буд. баъди кухни наиш туалет, ҳай на туалети нака, на потолок, вытяжка, ҳамаш сатҳист. исшанашон бутмагар. на исеш хулоси гап ки барои мина бисёр нашуданаш камта тез рафтесам. инаи баняи душавой, ина полаш, инаи стенаш айсана, и сияҳа, и шая, ина сенстити, на потолок, вытяжка, ойна, ина иҷадаст чимя стиралка. хоб, анака меҳмонхона. ина меҳмонхона. дар омадем, ина деволаш, обоёш. хай наву калидори кухнира нагуфтам. плинтусош ҳамаш, на нилонаш, потолоки на люстр, освещение, плафон, хафак, ҳама инаиш. хоб, ина ҳама шотки, ина плинтусот. и хонабода нака мегзарем ба хонаи дигари. яна и хона шлангои светомузика дора. возьма не пултои аммо возьма пул қатистопш кунам. ина хоб, анака ина и хона деволаш, на потолокаш. и чанд свет мешай, на пул дора. чанд свет мешай, кон свет да буфорад маҳан шекини. хайр ака ки хеле дишкага парвид надора шабача. хулос дига бака ина. агар ин маъқул набоша ин видео, бо видео дорем.